ассалому алайкум ба ҳама бародарон, ба ҳама дӯстон, ба ҳама нафароне ки моро тамошо мекунанд. Аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки вақте ки барои шумо ҳамин навор лозим набошад, ба дигарро фиристонед ки одамҳое ки бекор дар хона шиштагиянд, ҷинси зан, хо занаки калон боша, хо майда боша, хо духтар боша, хо шавҳардор боша, нафаре ки мехоҳад дар ҳақиқат кор кунад, кори ҳалол. чӣ ки шумо медонед занакҳои тоҷик ба дасту панҷа ҳастанд ва пухтупазро нағз мебинанд. ба ҳамин хотир як бародари мо, як шиноси деринаи мо кондитерский кушодагия пухтупаз самса хеле чизода ана кушодагия ва хоҳиш кард ки ягон одаме бошад, фарқ надорад вай кияй чияй, главни коргар дар корай. марҳамат занг занед ба ҳамин номерҳое ки дар болои экран мондаем. касе ки кор дар корай, касе ки дар ҳақиқат мехоҳад кор кунад, касе ки кора дӯст медорад. наша ки пага бо мара занг занан мақсад ягон гап ган ки бародар мисол одамои пешниҳоди кадаги там хел ё ки набарот и одам чандин сола мо мешиносемаш, мега ки даже ҳатто нафароне ки пухтупаза наметонанд, намефаҳманд ки бояд самбусаи салёнира ҳамун қавата чӣ хел кардан дар кор, ҳамаша мегам ман худам ёдаш метавам, питса карданам ёдаш метавам, мега самбуса карданам ёдаш метавам. главни мақсад коргар боша, корро дӯст бидора, меҳнатӣ боша. хай начала мега нав мисол кушодаем ойликаш камтарака то 1,5-2,000 мақсад зависит аз кори худаш чӣ хел кор мекунад. дагарноя мега мақсад бо маслиҳат мекунем да бия мега ҳатто ҳозир метавонанд ки нафароне ки кор кофтаиста, нафароне ки бекор шиштаган, марҳамат метавонанд барои ҳуҷҷатҳо метавонед худтон қатиш маслиҳат кунед, гап занед. худон ҳаматон нигоҳбон бошад. нафароне ки ин навор маъқул нест, нафароне ки ин навор барои онҳо ба пишта писа намеояд, нафароне ки ин навор барои онҳо лозим нест, ба дигарро фиристонед. шояд ки дар байни мо шумо яке аз муҳтоҷ мудагиҳо дар ҳамин ҷо ҳаст. иншоалло ки соҳиби кор мешавад, барои мо шумо фоидаи нағз мешавад. иншоалло савоби калон дорад.